Салом духтарои азиз, салом подписчикои канали ман, духтарои хушрӯ. Ман шумода имрӯз тарзи шалвар порака нишон медиҳем духтаро. И барои духтарчаи ман подростковый. Бо ман мефаҳмам ки вақте ки замаки калон ё духтари калон да чӣ хел пора кардан дар кора. Духтарои хушрӯ, манам хел бисёр вақт паплина 3 метра пора мекунем, зиёдӣ мекуна, мисол ана миқай. Барои занакои калон уже и барш туғрияи мода диден? Ами ҷои резин аллакай объем тазиш туғрияй. Барои и мо бояд ростак пораш накунем баъд и тараф. Иҷара рост намемонем. Мо бояд ҳатман манамҷа камакак манем хе тарафи хиштакчаш бояд буромадагӣ боша. Ай ҳамҷа 3 сантиметр у 4 сантиметр мо бояд ҳақ дорем ки ҳамҷада бояд бичаспонем баъд эзора пора кунем. Манам хел ира айгиҷо меёвем. Ира ай поёни эзор вақте ки манамиҷара оли надухтагием поёна. Мисол поёна духтагӣ нестем. Шумо мисол ҷои рашоти таги почаи монда анхи як ҷоякша камакак секунҷа мебарем. Анамҷа секунҷа бирида ай тарафи боло манами ҷои шоф сиденияша ёфта нуги қайчиқати расечка мемонед секунҷаги часпонда манамҷа секунҷа мекунен. Мақсади гап ки ҳамҷара калонтар мекунен. Баъд худаш аллакай ҷа тайёра чақа намешена. Баъд полукруг бирида манамҷара полукруг бирида манам хе мешава. Ман хе иҷада намекаша. Мақсад ман хе секунҷаги қати шумо бояд баъд пора кунен. Ози эзоре ки ман пора мекунам подростковия духтаро худаш паплин даже зиёдӣ мекунам. Барои инқадр ҷои резинша аввал ҷои резинша 25 сантиметр мегирам. Як тарафаш мешава қариб 50, духтуш қати исусу хабу тангтар меша 25 ина. 25 мондем хата мекашем. Ай рости ҳамин 25 то поёна шоф сиденияша меёвем. Рашоти мисол ҳастае ки одаме ки ай поёнтарак мисол ай миён поён мепӯша. Ҳастае занови духтаро ки ай рости миён шов мепӯша. Барои инқа ҳамон вақта шумо метавонед ки манамиҷа шоф сидения дароз занен. Баъд боло ки кашидан ҷа туғри мешава. ҳозиражда ман иҷара 29 сантиметр мемонам. Барои ки баланд мепӯша духтари ман то иҷара таҳ мекунем худаш майдаҳак мешава ина бо. Анами хата ба и хат мечаспонем. Манам ки хата часпондем. Баъд духтаро ай рости ҳамҷа то иҷара 6 сантиметр мегирем. Манам хел хат мекашем. фаҳмиде хата мондем мана 6 сантиметр. Анай рости иҷара боша мана рости иҷара. Рости ширинаша иҷа шумо 25 сантиметр монден ҳамҷара 1 сантиметр зиёдтӣ монден чӣ кор намекунам. Барои ман шуморо гуфтам ки брукча хе кушодак меяд. Манама 29 мондам. Анами хати 6 сантиметрамона ба ҳамаи полукруг мечаспонем. Мана дидем чӣ хеле шид гирдак шид. манам хел шоф сидения мана 6 сантиметр қати ман хел боло бурдем. Анака и изора мо чӣ хел пора мекунем. Иҷара ман танг намекунам, қариб ки рост мегирам. Поёни почара аввал мегирам 20 сантиметр. хеле брукои кушод мебиям. баъд хати поёни мондагитона ба анами хат мечаспонем. ана духтаро нигоҳ кунем бо диққат. мана хатои кашидагим мана то поёнам хел мекашем. Анака айроями хато мебарем духтаро.
اول در لوی پوچه میدوزیم. بعد منم اینجا را میچسبونیم. بعدی که چسبوندین شوف سیدینی را میچسبونیم. بعد در آخر جای رزینش میکنیم دخترو. ما ایرا رنگی بروکوی که نشون میتیم پیش کمتر پوش زیادتر نمیبریم. برای چی؟ برای که ما پپلینه پیش پشت میپوشیم. ما رنگی مثل بروکوی مگازینی یک طرف فقط نمیپوشیم. بعد شوشتن مثل با دیگر طرفش میپوشن. همه وقت یک طرفش نمیپوشن. برای اینکه یک خیله میزنیم دخترو. نکه میبریم. من هم جای اهمیت دادیم که گیردک اومد. بسیاری هم میبرین برام جای خیلی روست میکنین. استرات سکنین که دخترو اقلا انا میجاش برای زنکوی کلونا کمتر منو خیلی زیادتر بیه. بو زیادتر که اومد رنگ خشتکچه میشه ازور نمیکفه.